нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. имрӯза видеои мо якчанд ахборотҳои нав пешниҳоди шумо гардонидан ва баъдан саволҳое ки равон кардагӣ буданд то ҳадди имкон ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат то охири навора тамошо кунед. аввалин ахбороти мо оиди кушода кардани роҳҳои оҳан аз ҷониби Федератсияи Россия. айни ҳол нусхаша як бори дигар мехонем, бо диққат гӯш кунед. аз Федератсияи Россия акнун тариқи роҳи оҳан низ сафар кардан иҷозат шуд. аммо марз барои қатораҳои роҳи оҳан танҳо бо як кишвар боз шуд. қарори аз сар гирифтани роҳи оҳан ба Беларусия сарвазир Михаил Мишустин ба тасвиб расонид. зимнан кушода шудани роҳи оҳан ба Беларусия ситоди беморӣ аз паҳншавии беморӣ низ тасдиқ намудааст. бар тибқи қарори мазкур иртибот аз 8 феврал дар масири Минск-Москва, Минск ва Москва-Калининград, Санкт-Петербург барқарор карда мешавад. дар ҳоли ҳозир сокинони Федератсияи Россия метавонанд ба зиёда аз 15 кишвар аз қабили Беларусия парвоз кунанд. яъне ки бародарони азиз, шурӯъ карда аз 8 феврал кушода мешавад марзҳошон, роҳҳои оҳаншон аз Федератсияи Россия ба Беларусия ва ғайр аз Беларусия. айни ҳол шахсиятҳое ки дар Россия қарор доранд метавонанд ки бо 15 кишвари рӯи дунё парвоз кунанд. ин давлатҳо инҳо мебошанд. бо диққат гӯш кунед. Миср, Қазоқистон, Куба, Қирғизистон, Амурати Муттаҳидаи Араб, Сербия, Туркия, Танзания, Швейтсария, Эфиопия, Кореяи Ҷанубӣ, Ҷопон ва ғайраҳо парвоз мекунанд. яъне ки ин давлатҳое ки мо номбар кардем, аз Федератсияи Россия ба ин давлатҳо парвозҳои мунтазам аллакай барқарор шудагӣ ҳастанд. ва ногуфта намона ки шурӯъ карда аз 15 феврал Федератсияи Россия боз бо ду давлати дигар парвозҳои худша барқарор мекунад ки ин давлатҳо Озарбойҷон ва Арманистон мебошанд. мегзарем ба қисми ахбороти дуюм. корхонаи коргарди пиёз бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанди ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуд. айни ҳол нусхаша мехонем. дар коргаҳи Хуҷанд агро хати нави коргарди пиёз ифтитоҳ шуд ки дар маросими ифтитоҳи он раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон иштирок дошт. хати нави технология имкон дорад дар як шабонарӯз то 30 тонна пиёзро кор кард ва хушк намояд. барои ин дастгоҳи таҷҳизот аз кишварҳои Аврупо, Федератсияи Россия ва Чин ворид карда шуд. таҷҳизоти пиёзхушккунанда истеҳсоли Ҳиндустон аст, менависанд дар хабарнома. дар шаҳри Хуҷанд корхонаи коргарди пиёз кушода шуд. дар он ин сабзавотро шустушӯ ва аз пӯст тоза намуда барои содирот ба хориҷа омода мекунанд. яъне ки як корхонаи нав боз дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд кушода шуд ва дар инҷа пиёза хушк мекунанд, барои ба хориҷа бурдан истеҳсол мекунанд. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай. айноми юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунад. ва ногуфта намона ки корхона дар як шабонарӯз то 30 тонна пиёза кор кард ва хушк мекунад. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Норбоев Абдулло нависай: акай Сорбон мефаҳмонден, ай Москва рафтан, куҷо экзамен ҷое ки медисина кушода шудагиян. бародари азиз, бахшиш саволи тра ма хушу нафаҳмидам ки чира дар назар доштем. Раман нависай: салом алейкум акай Сорбон, границаи Узбекистон рафтан мешава, барои рафтан чӣ хел ҳуҷҷат дар кор мешава? Илтимос ҷавоб диҳен. албатта ки марзҳо ва парвозҳо байни ҷумҳурии Тоҷикистону Узбекистон барқарор шудагӣ ҳастанд ва барои сафар кардан ба он кишвар танҳо ҳамун ҳуҷҷати тиббӣ лозим ҳаст тамом, барое ки шумо бемор ҳастен ё ин ки не. Ҳасан Олимов нависай: салом алейкум ака, Иркутск рави, ай уҷа дигар шаҳрҳо метавонӣ рафта, дар ҳоле ки аз 8 феврал агар парвозҳои байналмилалиша кушода куна, албатта дар ҳоле ки кушода накуна мутаассифона не.
Умарова нависад: салом алейкум, ман аз шаҳри вилояти Суғд. Чӣ хел дар куҷо рафтан нависонам худама ба Россия корба? Апайн ёки хоҳар, мутаассифона шумо айни ҳол наметавонед ки хитона ба Федератсияи Россия интиқол диҳед, чунки дар уҷа барои биноҳои сохтмонӣ муҳоҷиро, яъне мигрантҳо лозим астаю танҳо мардора мебаранд. Юсупов нависад: ассалому алейкум, аз Душанбе ба Қазоқистон парвоз ҳаст ёки не? Ба Қазоқистон мутаассифона айни ҳол нест. Вобаста аз талабот мешавад, бародарони азиз, ки мисол мегирем, агар аз ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд шаҳрвандои Қазоқистон ё ки дар Қазоқистон шаҳрвандои тоҷик бошанд, баъдан ташкил мекунанд парвозҳои чартерӣ барои баргардонидани шаҳрвандои худшон. Наврӯз Боқиев нависад: салом алейкум бародар, раҳмат барои суханҳои хуб. Филм кай меброяд? бародари азиз, иншааллоҳ ки рӯзҳои наздик пешниҳоди шумо мегардонем. Айни ҳол дар коргард қарор дорад, яъне ки монтаж кардесиянша рӯзҳои наздик пешниҳодтон мекунем, баъд тамошо мекунем. Сафарзода Зуҳурҷон нависад: салом алейкум ака, агар дар Иркутск кор ё маош маъқул нашавад, ба дигар шаҳр рафтан мешавад барои кор? бародари азиз, дар вақте ки шумо Тоҷикистонда қарор дорен ва аъзои комиссия номи шуморо интихоб мекунаву шуморо ба Федератсияи Россия бурданӣ мешавад, аввалан ба шумо пешниҳод мекунанд музди маош ҷои кор, баъдан шумо ки розигитона доден баъд мебаранд ва дар ҳоле ки шумо бигӯед мо ба ҳами аъзои комиссия Иркутск бирем, уҷара тарк кунем, дигар ҷо бирем, ин гуна намешавад, чунки вайҳо махсус барои биноҳои сохтмонии ягон шаҳрш ана ҳами муҳоҷироро мебаранд, аз ҷои хоб, музди маош, хурду хӯрок, хона, ҳама чӣ таъмин мекунанд. Каримҷон Болтаев нависад: салом брат, ба хизмати сафарӣ рафтан ба куҷо муроҷиат кунем? барои хизмат рафтан ба военкомати ноҳиятон муроҷиат мекунӣ, қабулат мекунанд. Балаҷон нависад: салом Сорбон додар, гап нестай барои наворҳо. ҳазор раҳмат бародар. Саидҷамил Амонов нависад: рост бугӯй раҳмат, не ки дурӯғ бугӯй, худат медониву гурд. бародари азиз, дуруст қайд кардӣ, агар ки ма дурӯғ мегум ё рост мегум, ира танҳо худованд медонад. Давлат Шарипов нависад: салом ака, илтимос ҷавоб де, ма РВП дорам, метавонам зану фарзандма через Иркутск ба Екатеринбург биёрам. аз чанд одамо пурсидам, меган ин информатсия дурӯғ ай. бародари азиз, чӣ хеле ки ма шахсан худам дар комментарияҳа чандин анамин информатсияҳоро мехонам, яъне ки анави тамошобино аз ягон ҷо ягон хабара мефаҳманд ва менависанд, чӣ хеле ки ман мегум ин ахборот дурӯғ ай, мумкин вайҳорам ҳамин гуна қайд мекунанд. лекин дар ҳақиқат вақте ки РВП дошта бошену ЗАГС қати боша ҳаму, шумо ҳамсартона метавонед ки ба Федератсияи Россия бубаред, танҳо ҳамсартона бурда метавонед. ба ҳамин хотир гуфтанием ки баъзан нафарҳо аз пеши худшон ҳар гуна суханҳо менависанд ки ин рӯзаи хеле гап мешавад, ё ки савол метиҳанд ки оё ҳамин чиз ҳақиқат дорад ё ки не. ман кӯшиш мекунам ки ӯ комментарияҳоро нахонам ва кадомешам ки хондам ба шумо мегум ки рост ҳаст ё дурӯғ, ва чизеро ки мо пешниҳод мекунем аллакай ин чиз ба ҳама маълум аст, чунки бисёре аз нафарҳо менависанд дар комментария ки аллакай ин хабара мо шунидем ё ки аллакай ин хабара мо тамошо кардем. Мастери Ёвон нависад: акай Сорбон, дар инстаграмат галасавой равон кардам, то ҳол ҷавоб надода. узри зиёд бародар, чунки беҳад бисёр аз саволҳо мо то ҳадди имкон вақт ҷудо мекунем ва саволҳои шумо чи дар YouTube ё ки чи дар Instagram ҷавоб мегардонем. ҷавоб ки нагирифта бошед, сабр кунед, ҷавобтон метиҳем. Прикол ТВ нависад: чӣ ба ака фақат одамои боёра мебаранд? бародари азиз, дар ин аъзои комиссия ман фикр мекунам одаме ки сумдорай, одаме ки сумаш зиёдтишай дар зиндагиш, вай намерава дар муҳоҷират кору фаъолият кунад. ба ҳамин хотир ин комментарият ман мегӯм нодуруст аст. яъне ҳар касе ки маҷбурай, ҳар касе ки эҳтиёҷ дорад ба кор, ҳамун шахсиятҳо номнавис мекунанд барои кору фаъолият кардан дар Федератсияи Россия. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария бинависен ё ки дар Инстаграми ман саволотона равон кунед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.